салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоаллоҳ ба хайру шодӣ бошад. Духтарако, бозам навори имрӯзаи моз анами намуд барашкай дизайни материали 1300 сомона да ҳамин дизайн буд. Расветкоша 2 рӯз пеш навор карда нишон дода будам. Бо дигар расветкош омада ина духтаро. Кабути осмонӣ, зарди тилоча ба фиолетове. 3 метраш духтаро 350 сомонӣ. Ҳархи донаша обтон гирем ба арзон мешавад. Доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистон. ина духтаро бо як дизайни дигари 350 сомона расветкош ҳастай. Ирам ҳамха материалои қимата дизайниш буд. Ина расветкоша бокушеда. ина расветкош хаки бежеви бардове. Я вам чида? Ой, на сафед дора духтаро, ой, на хали лимоновый цвет. Салом алейкум, дӯстони азиз. Ана касоне ки мехоҳед дар ширкати Атоми кор кунед, дар ин ширкат беҳад осонай кор. Дар 6 моҳ як бор 200 сомонӣ харид мекунед ва ду одам да так регистрация мекунед и все кор худаш пеш мерава. Ҳар як одам ду одамӣ биёра, мисол ҳеҷ қадар вазбин намеғалта. Каталогаш ҳаст, ҳамаи маҳсулотош беҳтарина ва ногуфта намона ки аллакай дар Тоҷикистон технически открытие ширкати Атоми рафтаистай ки ба зудӣ кушодашавиш чи бо шукуҳу тантана ҷашн гирифта мешавад ва шумо яке аз якум дистрибьюторҳои ҳамин ширкат ба ҳисоб меравед ва туҳфаҳои беҳтарин шуморо интизоред. Барои ҳамкорӣ кардан дар рақамҳо бинависед, шумо ҳатман ҷавоб медиҳед.